Pangigapon pambasa. Aaralan 4. Letran B. Saytanol to B. Pambasa na letran B. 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 Pambasa na pamitla. A. So. Sa. Ba. Bo. O. Ob. Ab. Os. Ulitin tayo. A. So. Sa. Ba. Bo. O. Ob. Ab. Os. Basaan tayo ray salita. A. Ba. Aba. Ba. So. Baso. A. Ba. Sa. Abasa. Ulitin tayo. A. Ba. Aba. Ba. So. Baso. A. Ba. Sa. Abasa. Basaan tayo ray kapugpugtan balikas. A. Ba. Sa. So. Baso. A. Ba. Sa. A. Ba. Sa. So. A. Ba. Sa. So. Ba. So. Ulitin tayong basaan. A. Ba. Sa. So. Baso. A. Ba. Sa. A. Ba. Sa. So. A. Ba. Sa. So. Baso. Basaan tayo ray arumya salita. Say. Say. Nen. Nen. Say. Nen. Say. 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 Nen. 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 Ulitin tayo. Say. Nen. Say. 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 Nen. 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 Pambasay, walay pakatalos. Say, baso, nen, aba. Abasa, so baso. Abasa, na aso, so baso. Abasa, na aso, so baso, nen, aba. Ulitin tayo. Say, baso, nen, aba. Abasa, so, baso. Abasa, na aso, so, baso. Abasa, na aso, so baso, nen, aba. Tepeten ta kayo unong samay binasa tayo. Anto so abasa. Nuno yom. Anto so akabasa ed baso. Siopa so makanggawa na bason a basa. Pawilen tayo may binasa tayo tapyan naantaan tayo so ebat. Pasaen ti lamet. Say baso nen aba. Abasa so baso. Abasa na aso so baso. Abasa na aso so baso nen aba. Pawilen tayo ray tepet. Anto so abasa? Anto so akabasa ed baso. Siopa so makanggawa na bason a basa. Tandaan, say ogaw ya mokoliy mambasa, dakkel so naantaan da.